Ҷавонон як муоширати навро интихоб карданд, ки кас дар ҳайрат мемонад. Дар истгоҳ истода будам, ба гӯшам гуфтугӯи ду ҷавон расид. Сафар, Хуршед зан гирифтай, занаш ҳайвонай. Чӣ, гова гирифтай? Э, не, занаш ҳайвонай. Нафаҳмидам, чӣ, буза гирифтай? Э, не, ту беақлӣ чӣ, занаш ганда ҳайвонай. Нафаҳмидам, чӣ, гӯспанда гирифтай? Э, дундук, занаш гаррени базебай. Чӣ, шумо базеборо ҳайвон мегӯед? Охи, безебора чӣ мегӯед? Безебора ҷондор мегӯем. Тасаввур кунед, ки ду кампир дар лаби об бо муоширати нав ғайбат кунанд. Дугон, дар қошои даст ба дастат мара бикша. Келини тешара дидӣ? Ганда ҳайвонай. На самом деле ҳайвонай. Ранги келини тавар ҷондор нест. Утари ҷондор дар харитаи ҷаҳон нест. Роҳош мухфар задагӣ, қошош хишова кардагӣ, неки бо дасту панҷаш любой ҳайвона медарона. Агар не ҳайвонай, бугӯ, ганда ҳайвонай. Дугон, гирим ба тракш бигӣ, тез газ битемайҷа. Ҳози мӯйсафедо ай дискотека биёянд, ҷард партмона мебуроранд. Давай ҳуй мехӯрем, пока тенҷай.